бо мақсади вусъат бахшидан ба раванди корҳои саҳроӣ ва фаъолияти хоҷагиҳои деҳқонӣ раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид ба ноҳияи Қубодиён сафари корӣ анҷом дода, нахуст дар ҷамоати деҳоти Кайқубод аз хоҷагии деҳқонӣ ба номи Раҳматулло дидан карда ба фаъолияти саҳмдорони хоҷагии мазкур шинос шуданд. хоҷагии деҳқонӣ ном бурда дар майдони умумии 12 гектар замин ташкил ёфта, дар он картошка, пиёз, помидор, гандум ва пахта кишту парвариш ёфта истодааст ки айни замон саҳмдорон саргарми кор мебошанд. хоҷагидорони ҷамоати деҳоти Кайқубоди ноҳияи Қубодиён бештар ба соҳаи кишоварзӣ майл дошта, ҳар қитъа замини дар ихтиёр доштаро самаранок ва оқилона истифода мебаранду дар таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳм мегузоранд. ба иттилои масъулин 70% майдони заминҳои корами обӣ дар ҷамоати деҳоти Кайқубод ба кишти пунбадона равона гардида, саҳмдорон имсол дар майдони зиёда аз 900 гектар кишти пунбадона, 44 гектар картошка, 41 гектар пиёз ва дар боқимонда майдони замин кишти дигар зироатро ба роҳ монданд ки нашъу намои хуб дорад. раиси вилоят аснои ин сафари корӣ ба кишоварзону пирони рӯзгордида суҳбати озод анҷом дода, оид ба самараноку оқилона истифода кардани қитъаҳои замини назди ҳавлигӣ ва дигар майдони заминҳои дар ихтиёр дошта ба масъулин дастур тавсияҳои судманд доданд. дар ҷараёни ин сафар роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии вилояти Хатлон дар ноҳияи Қубодиён аз ҷараёни кишту кори баҳорӣ аз хоҷагиҳои деҳқонӣ Боймурод ва гармхонаи Азамат Абдураҳмонов дидан карданд. гармхонаи мазкур дар майдони зиёда аз 1 гектар замин бунёд ёфта, самти асосии фаъолияти он ба парвариш ва истеҳсоли помидори барвақтӣ равона гардидааст ки айни замон ниҳолон ғарқи ҳосил буда, рӯзҳои наздик аз ин гармхонаи замонавӣ ҳосили помидор ба истеҳсолот бароварда мешавад. истеҳсолу парвариши помидори барвақтӣ дар чунин гармхонаҳои замонавиро раиси вилоят як қадами устувор дар соҳаи кишоварзии вилояти Хатлон маънӣ дод карда, таъкид доштанд ки бо чунин усули истеҳсолот метавон эҳтиёҷоти сокинон ва бозори истеъмолии вилоят ва ҷумҳуриро бо помидори барвақтӣ таъмин кард. зимни ин сафари корӣ дар ноҳияи Қубодиён раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид дар хоҷагиҳои деҳқонӣ ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия дар маъракаи кишти пунбадона ширкат варзида, ба масъулин ва хоҷагидорон таъкид доштанд ки ҳангоми кишту парвариш аз тухмиҳои хушсифат ва дорои сертификати мутобиқкунанда истифода намоянд. гуфта шуд ки имсол хоҷагидорону кишоварзони ноҳияи Қубодиён дар майдони заминҳо аз навъҳои тухмии пунбадонаи Мая, Флеш, Эдиса ва Липа истифода карда, барои ба даст овардани ҳосили хуб аз ин ашёи хоми ватанӣ бо олимону мутахассисони соҳа ҳамкории зичро ба роҳ монда ният доранд ки ҳосили дилхоҳ ба даст биёранд. ҷиҳати дар амал иҷро намудани дастури супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, оид ба самараноку оқилона истифода кардани қитъаҳои замини назди ҳавлигӣ, раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид дар идомаи сафари корӣ аз қитъаҳои замини назди ҳавлигӣ чанд тан аз сокинони ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Қубодиён боздид намуданд. сокинони меҳнатқарини ноҳия қитъаҳои замини назди ҳавлигиро дар баробари майдони заминҳои хоҷагии деҳқонӣ оқилонаю самаранок истифода карда, дар он картошка, пиёз ва дигар сабзавоти тару тозаро кишту парвариш кардаанд ки ин омил баҳри пешбурди рӯзгордорӣ заминаи арзишманд мегузорад. раиси вилояти Хатлон дар ҷараёни боздид аз майдони заминҳои киштшаванда ба шинонидан ва парвариши дарахтони мевадиҳанда таваҷҷӯҳ зоҳир карда, дар ин самт ба масъулин ва хоҷагидорону сокинони ноҳияи Қубодиён таъкид намуданд ки дар атрофи хоҷагиҳои деҳқонӣ ва назди биноҳои истиқоматӣ ба шинонидану парвариши чунин дарахтон таваҷҷӯҳ бештар дода шавад. дар идомаи сафари кори раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид дар маъракаи кишти пунбадона ширкат варзида, аз нашъу намои хуби ҳосили дигар зироатҳои кишоварзии хоҷагидорони ҷамоати деҳоти Тоҷдорони ноҳияи шаҳри Туз дидан кард. гуфтанд ба маврид аст ки ҷамоати деҳоти Тоҷдорон яке аз калонтарин ҷамоатҳои деҳот дар ноҳияи шаҳри Туз ба шумор рафта, дар ҳудуди он зиёда аз 600 хоҷагиҳои хурду бузурги кишоварзӣ фаъолият менамоянд ки дар кишту парвариш ва истеҳсоли ҳама номгӯи маҳсулоти кишоварзӣ саҳмгузор мебошанд. аснои ин сафари корӣ масъулин ба раиси вилоят дар ҷамоати деҳоти Тоҷдорони ноҳияи шаҳри Туз майдони заминҳои хоҷагии деҳқонӣ Саодат ва Абдуллоро нишон доданд ки дар хоҷагиҳои номбурда гандум, пиёз, картошка ва сирпиёз шинонида шудааст ки нашъу намои хуб доранд. ҳосили парваришёфтаи саҳмдорони хоҷагии деҳқонӣ ва кооперативҳои истеҳсолӣ нишон дод ки имсол хоҷагидорон аз боду ҳавои мусоид самаранок истифода карда, саривақт ва дар муҳлати муайян гардида маҳсулоти ин соҳаи афзалиятноки мамлакатро киш намуданд ки айни замон нашъу намо дар саҳро хуб мебошад. маъракаи кишти пунбадона дар ноҳияи шаҳри Туз идома дошта, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии вилояти Хатлон зимни ин сафари корӣ дар чанд тан аз хоҷагиҳои деҳқонӣ дар маъракаи кишти пунбадона ширкат варзида, аз шудгори хушсифати замин ва тухмиҳои киштшаванда дидан намуд. гуфтанд ба маврид аст ки пахта яке аз самтҳои асосии соҳаи кишоварзии мамлакат ба шумор рафта, таваҷҷӯҳ ба ин самти соҳа бештар мебошад. раиси вилоят ҳангоми боздид аз майдони заминҳои кишоварзӣ ба кишту парвариши пунбадона таваҷҷӯҳи махсус равона карда, бо масъулин ва кишоварзону хоҷагидорон вохӯрда таъкид кард
карданд ки майдони кишти пунбадонаро васеъ ва дар иҷрои нақшаи ҷамъоварии ҳосил ҷиддӣ муносибат намоед. зимни суҳбат раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид аз таъмин нагардидани нақшаи истеҳсоли пахта дар соли гузашта ёдоварӣ карда таъкид намуданд ки имсол кӯшиш менамоем ки тамоми воситаҳои агротехникаи соҳаро истифода карда дар иҷрои нақшаи истеҳсоли ин ашёи хоми ватанӣ муваффақ шавем. дар идомаи ин сафари корӣ масъулини мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳияи шаҳри Туз иттилоъ доданд ки нақшаи кишти пунбадона дар ҳоли анҷомёбӣ қарор дошта, кишти дигар маҳсулоти кишоварзӣ бошад дар ноҳия пурра иҷро гардидааст. масъулини мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатӣ, кишоварзону хоҷагидорон ва сокинони ноҳияи шаҳри Туз дастури супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии вилояти Хатлонро сармашқи кори худ қарор дода, дар самти истифодаи самараноку оқилонаи қитъаҳои замини наздиҳавлигӣ ва майдони заминҳои хоҷагии деҳқонӣ сармашқи кор мебошанд. ноҳияи Носири Хусрав яке аз ноҳияҳои кишоварзии вилояти Хатлон буда, сокинони меҳнатқарини ин ноҳияи дурдасти мамлакат дар ҳама фаслҳои сол саргарми кор мебошанду тавассути шуғли кишоварзиашон дар рушди мамлакат ва таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми калон мегузоранд. ҷиҳати рушду тараққӣ додани соҳаи кишоварзӣ ва самараноку оқилона истифода кардани қитъаҳои замин, муаррифии молу маҳсулоти рақобатпазири истеҳсолшуда, раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид ҷиҳати шиносоӣ аз раванди корҳои саҳроӣ, фаъолияти мунтазами хоҷагиҳои деҳқонӣ, маъракаи кишти пунбадона ва бартараф кардани камбудию норасоиҳои соҳа ба ноҳияи Носири Хусрав сафари корӣ намуданд. хоҷагии деҳқонӣ ба номи Фатҳиддин яке аз хоҷагиҳои пешқадам дар ноҳия ба ҳисоб рафта, дар он пиёз, гандум ва кишти пунбадона гузаронида шудааст. хоҷагидорон дар қисмате аз замини хоҷагӣ гармхона муҳайё карда, дар он кишти тарбузи зери плёнкаро ба роҳ мондаанд ки дар ҳоли нашъу намо қарор дорад. дар ҷараёни ин сафар раиси вилоят дар ноҳияи Носири Хусрав ба қитъаҳои замини наздиҳавлигӣ таваҷҷӯҳ карданд ки сокинон дар ин қитъаҳо картошка, пиёз, сабзӣ ва дигар сабзавотро кишт намуданд ки мувофиқи мақсад мебошад. зимни сафари кори раиси вилояти Хатлон дар хоҷагиҳои деҳқонӣ Абдусалом, Абдувоҳид ва Валии ҷамоати деҳоти Хуталони ноҳия дар маъракаи кишти пунбадона ширкат варзида, дар ин баробар аз нашъу намои пахтаи зери плёнка боздид намуд. гуфтанд ба маврид аст ки боду ҳавои ноҳияи Носири Хусрав ба кишту парвариши ҳама номгӯи маҳсулоти кишоварзӣ мутобиқ буда, аз ин ҳисоб ниҳолони маҳсулоти киштгардида ва дигар зироатҳои кишоварзӣ тезтар афзоиш меёбанд. ба иттилои масъулин дар ноҳияи Носири Хусрав тибқи нақша кишти картошка ва дигар номгӯи зироатҳои кишоварзӣ пурра иҷро гардидааст. роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии вилояти Хатлон диққати масъулину хоҷагидоронро ба кишти пунбадона ҷалб намуда, дастур додаанд ки маъракаи кишти пунбадона то рӯзҳои муайян гардида пурра бо сифати баланд иҷро карда шаваду аз ҳоли ҳозир нақша чорабиниҳо тартиб дода, иҷрои дурнамои истеҳсоли пахтаро муайян намоянд. дар идома таъкид гардид ки барои гирифтани ҳосили фаровон аз тухмиҳои хушсифат ва дорои сертификати мутобиқкунанда истифода карда, вобаста ба нашъу намои пахта ва коркарди агротехникаи соҳа бо олимони мутахассисони соҳаи кишоварзӣ ҳамкорӣ зич карда, дар таъмини ин ашёи хоми ватанӣ муносибати ҷиддӣ намоед. дар ҷараёни сафари кори раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид бо роҳбарият ва раисони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ва кишоварзони ноҳияи дӯстӣ суҳбат ороста, оид ба гузарондани маъракаи кишти пунбадона дастуру тавсияҳои судманд доданд. таъкид гардид ки пахта яке аз самтҳои асосии соҳаи кишоварзӣ ба ҳисоб рафта, таъмини дурнамои истеҳсоли он аз ҳамаи мову шумо масъулияти ҷиддиро талаб менамояд. хоҷагии кооперативии тиҷоратӣ ба номи Сафар Ҷумаеви ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ яке аз калонтарин хоҷагӣ ба шумор рафта, он дар вилояти Хатлон дар истеҳсоли маҳсулоти пахта ва дигар номгӯи зироатҳои кишоварзӣ саҳми калон дорад. раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид зимни сафари корӣ аз фаъолияти гармхонаҳои хоҷагии мазкур боздид карда, ба парвариш ва истеҳсоли маҳсулоти дохилии он шинос шуд. имрӯзҳо дар хоҷагӣ 4 гармхонаи замонавӣ фаъолият дошта, масъулин ба истеҳсолу парвариши гулҳои рангоранги мавсимӣ ва маҳсулоти помидори барвақтӣ саргарми кор мебошанд. тибқи иттилои масъулин дар ин гармхона дар баробари парвариш ва истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ 8 номгӯи гулҳои рангоранги зебои мавсимӣ парвариш ва истеҳсол мешаванд ки кӯчати онро дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи бохтари вилояти Хатлон барои зебогии назди бино ва дигар гулгашту хиёбонҳо истифода менамоянд. айни замон дар ин гармхона гулпарварон зиёда аз 200 000 кӯчати гулҳои рангоранги зебои мавсимиро омода карданд. роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии вилояти Хатлон зимни боздид ба масъулини хоҷагии кооперативии тиҷоратӣ ба номи Сафар Ҷумаеви ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ суҳбат карда, оид ба истеҳсоли
маҳсулоти кишоварзӣ ва гулҳои рангоранги зебои мавсимӣ ва ба роҳ мондани ҳамкориҳо дар ин самт бо мақомотҳои маҳаллии шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дастуру тавсияҳои судманд доданд. Раиси вилоят дар ин гармхонаҳо ба киш ва парвариши ниҳоли помидори барвақтӣ диққат дода барои фаъолияти мунтазам ва ба роҳ мондани чунин корҳои босифати саҳроӣ ба масъулин ва кормандон изҳори миннатдорӣ карданд. Дар ҷараёни сафари корӣ масъулин иброз доштанд, ки дар хоҷагии кооперативи тиҷоратӣ ба номи Сафар Ҷумаев тибқи дурнамо кишти пунбадона ва дигар номгӯи зироатҳои кишоварзӣ пурра таъмин гардида, айни замон 15 нафар корманд ба нигоҳу бини маҳсулоти кишшуда ва анҷоми дигар корҳои хоҷагӣ саргарми кор мебошанд.